Моҷарои сар зад ё иттифоқе уфтод? Гуфтам, ки ҳарф намезадӣ, хуб мешуд. Ба оқои Ҷафар чаро сахт расид? Дӯсти наздики падарам аст, шояд барам. Модар ҳечи нагуфт? Ҳечи нагуфт. Шибли чӣ гуфт, бародарат? Ҳеҷ чиз. Мумтоз? Мумтоз. Не, дахолат накард. Мумтоз шу кард? Чаро механдӣ, Хуҷастаҷон? Шу накард? Ҳоло не, ҳоло не. Шибли зан гирифт? Ҷанча доштем. Ҷонам, ту биё, ҷонам, ту биё, биё, ки пазмон шудам ман. Салому алайкум, дӯстон. Ганҷ, тилло, дуру гӯҳар ҳатто дар зери хок низ дуру гӯҳар боқӣ мемонад, арзиши худро ҳеҷ вақт аз даст намедиҳад. Ва меҳмони барномаи мо ҳамин гуна як ганҷ аст, ганҷи бебаҳо. Ман ҳамеша фикр мекардам, ки тарафдори аршади ҳунараш фақат манам, аммо на. Як рӯз директори генералии ширкати ватанӣ Азия Плюс Умед Бобохонов гуфт, ки ӯ беҳтарин аст. Ҳарф сари Хуҷаста меравад. Хуҷастаи нозанини мо мисли баҳор омад, баҳорро овард ва баҳорона дар канори мо нишаста. Сипос, ака Орзуҷон, ташаккур. Аз номи ҳамаи тамошобинҳое, ки моро мебинанд, салом. Ташаккур. Манам саломи худро ҳам ба шумо, ҳам ба тамоми бинандагони барномаатон мерасонем. Ин атласҳои навбаромад бошад ё қадимӣ? Намедонам. Навбаромад аст. Навбаромад аст. Нуқра кардида, тилло не? Бале, чунонки бо атласи сиёсафед нуқра мезебад. Нуқра, аҷоиб. Ин дастмона ҳам нуқра аст, на? Бале. Аҷоиб. Ангуштаринҳо ҳам нуқра. Ин гӯшворҳо, гӯшворҳои қафасӣ? Ин қафасиҳои қадима, ба фикрам, 100 сол умр доранд. Инам ҳамчунин. Аҷоиб. Паранда. Баъзе вақт ҳамин нуқра сиёҳ мешавад, чӣ хел мекунанд ҳамин абад? Ман назар ба ҳамон нуқраҳои сафед, ҳамоное ки каме сиёҳ шуданд, ҳамонҳоро дӯст медорам. Нуқраи сабсафедро дӯст намедорӣ? Сабсафедро дӯст намедорам. Аҷоиб. Агар нуқра сиёҳ шавад, ягон роҳи сафед карданашро медонӣ? На, зиёд аст, ба фикрам. Ба заргар мебарам, худам намедонам. Худат намекунӣ? Не, накардам ягон бор. Ин гӯшворҳои қафасӣ меросиянд? На, инро аз як мағозаи антиқӣ гирифта будам. Мағозаи антиқаи оқои Ҷафар? На, Амон Мусоев. Аз муаллим Амон Мусо. Инам антиқӣ аст, як шояд ин паранда аст. Аҷоиб аст, аҷоиб. Ин шояд ягон 70 сол умр дошта бошад. Ин, ба фикрам, моли Бухорову Самарқанду Душанбе нест. Не, ин афғонист. Ман инро аз Дубай, аз як мағозаи антиқии афғонӣ харидам. Антиқа арзиш баланд дорад, қимат аст. Дӯст медорам, бале. Аҷоиб, хушрӯй. Ташаккур, раҳмат, акои. Хуҷастаҷон, чӣ навигариҳо? Навигариҳо зиёданд. Сурудҳо? Бале, сурудҳо, видеоклипҳо, барномаҳо, сафарҳо эҷод карда истодам. Мебинам, ки вақтҳои охир рӯ овардед ба як сабки шӯху бозигарона. Бале, кор мекунем бо як, бо дӯстон, бо нафарон, бо навозандаҳоям ва тасмим гирифтем, ки зиёдтар ҳамон сурудҳои шӯх пешкаши бинандагон бигардонем, чунон ки аз он сабкҳои мураккаб зиёд сароидам. Аммо бубин, сурудҳои шӯху бозигаронаву рақсӣ, ин интихоби худат аст ё принсипи бозор? Ба фикрам, зиёдтар принсипи бозор, вале хай, худамам мехоҳам, ки аз ин чизоям, дар ин равияҳоям худамро бисанҷам. Вақте ки ҳамин соли гузашта, охири соли гузашта, якчанд сурудҳои ҳамин хел шӯхи сода пешкаши бинандагон кардам, зиёд ба ҷавонон писанд омад, вале аз он шунавандагоне ки доштам, оно каме ай карданд: чизои мураккаб ба ту мезебад, аз ин чизои сода нахон, мо туро дар ин жанр намебинем, дар ин сабк намебинем. Аммо таронаҳои мураккаб иҷрошон низ душвор аст. Душвор аст, яъне дар таронаҳои мураккаб садо меравад. Аз якуним октава боло, ду октава боло ҳамин хел рафтан мегирад. Вале ин таронаҳои шуху рақсие, ки вирди забони ҳамагон аст, ин таронаҳо хеле иҷроишашон осон аст, осон аст. Ва ба қавле мегӯянд, баъди сароидани он таронаҳои мураккаб, ки аз уҳдаашон мебарои худат, таронаҳои ин содаву рӯзмарраро сурудан, ба фикрам, мисли он аст, ки мегӯянд, ки бо дасти чапаш ё бо пои чапаш. Дар ҳақиқат, ҳамин як 4 рӯз пеш як таронаи дигарам хеле сода чӣ кардем, даромадам, 10 дақиқаам нашуд, ки сабт кардам, баромадам, ба ҳамон нафаре, ки садоямро сабт мекунам, гуфтам: «Мешудааст ку ин хел бо мо?» Ҳайрон монд. Мешинем худамонро азоб дода, вале ҳамаш лозим аст, ҳамаш лозим аст. Хуҷастаҷон, чанд сол гузашт аз охири ногуфтаҳоямон? Соли 2020 буд, ёдам аст, 6 сол. 6 сол гузашт ва ҳамон вақт ҳам баҳор буд. Баҳор буд. Бале, баҳор буд, аммо қариб ба тобистон. Вале дар он ҷо, вақте ки барнома таҳия шуду пешкаш гардид, оқои Ҷафар ба ман занг зад ва гуфт, ки хеле хато кардед, роҷеъ ба падари Хуҷаста ҳарф задед, меранҷад. Моҷарои сар зад ё иттифоқе уфтод баъди он барнома ё на? Як иттифоқи кучак афтод. Бале, як иттифоқ, бале. Гуфтам, ки ҳарф намезадӣ, хуб мешуд, вале мо ягон сухани бад назадем, мо танҳо роҷеъ ба ин чиз суҳбат кардем. Ба оқои Ҷафар чаро сахт расид? Дӯсти наздики падарам аст, шояд барам дӯсти хонаводаам, бале. Аз ин лиҳоз. Бисёр дӯсти наздик. Вале ман ҳис кардам, оқои Ҷафар ҳам хеле тарафдори аршади садоят аст. Бисёр эҳтиромашон мекунам, дӯсташон. Бо як ҳиссиёт ҳарф мезанад. Аз хурдӣ маро мешиносанд. Падарам ки чун маро мебурд хонашон, оно меомаданд. Вокуниши дигар узви фомил чӣ гуна буд нисбати он барнома? Модар ҳечи нагуфт? Ҳечи нагуфт. Эътироз накард? Ҳечи нагуфт, эътироз накард, вале мегӯяд: «Минбаъд кам дар бораи зиндагии шахсият ҳарф зан, кӯшиш кун, дар бораи эҷодиётат ҳарф бизан, дар бораи корҳои худат». Вале охир зиндагии шахсӣ ҷолиб аст. Ҷолиб аст ба мардум, медонам. Хайр, акнун одатан ҳама медонем, ки ҳамин ду нафар, махсусан хонумҳо, ки ҷамъ шуданд дар як сояе, ҳатман донаи офтобпарастро хӯрда, ғайбатро тугмачаи ғеро пахш карда. Хулоса, ҳозир ҳатто мардҳо ба ғайбат мепардозанд, ин қадар ҳирфаӣ, ки ҳатто бархе аз занҳо ҳайрон мемонанд дар ғайбатгарии мардҳо. Чунин рӯзоро ҳам дидем, чунин суханҳоро ҳам шунидем. Хуҷастаҷон, яъне модар гуфт, ки роҷеъ ба ҳаёти хусусӣ ҳарф назан. Кӯшиш кун, ки ҳарф назанӣ. Шиблӣ чӣ гуфт, бародарат? Чиз, акун мо дахолат накард? Мо ки калонтар ҳастем, оно додарамон аст. Дахили ин корро нест Шиблӣ? Не, аслан, аслан. Хоҳар бузургат чӣ? Мумтоз? Мумтоз. Не, дахолат накард. Ҳоло Мумтоз куҷост? Ҳаминҷост, Тоҷикистон аст, як моҳ пас боз меравад. Пас дуруд ба Мумтозҷон. Ин замон агар моро мебинӣ, Мумтоз, дуруд. Мебинам, ки авқоти охир ҳунармандони мо каме бурунмарзӣ шуданд. Ин боиси ифтихор аст, фахр мекунем, вақте ки мебинем, бо оркестрҳои ҷаҳонӣ овозхонҳои мо тарона месароянд, фахр мекунем. Ин ҳамин солҳои охир зиёд шуд, тенденсия шуд, вале ин ҷаҳонӣ шудан дар ҳаёти эҷодии ту пеш буд. Бале, аз соли 2012 ман 12. 12 ман берун рафтед. Берун рафтам, дар он ҷо, дар Аврупо, дар ин ҷо баромад кардам. Оркестри хеле номдори Ораш Фулодван. Дуруд ба Ораши Фулодван аз дили Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, ва сипос, сипоси беадад барои эҳтиром ва арҷгузорӣ пеши ашъори бузургони адабиёти форс, пеши ҳунармандони форс. Воқеан, Ораши Фулодванд коре кард, ки дар таърихи форсзабонҳо ин кор боқӣ мемонад ва бо ҳуруфи зарин дар лавҳаи таърих менависанд, ки оре, Ораш Фулодванд номбардори номи форсиёни ҷаҳон буд. Аҳсан, аҳсан, ман дигар ҳарф надорам. Ораши Фулодванд аз хонандаҳои мо чанд нафареро даъват кард. Аввалин шуда Нигина Амонқулова ҳунарнамоӣ кард, ҷаҳонро ба ҳайрат овард. Бале, баъд аз Нигина Меҳрнигор Меҳрнигор рӯи саҳна омад бо оркестри Ораш Фулодванд, Ситораи Кароматулло. Ва чанд ҷое мо бо бачаҳо шиштем, бачаҳое ки ҳунарпарасту ҳунаршиносанд, гуфтанд, ки дуруст аст, мо албатта ифтихор мекунем, ки ин ҳунармандон рафтанду баромад карданд, вале ҷои Хуҷаста он ҷо холист. Ва ман ҳам дар ҳайратам, ки чаро то ҳол ҳеҷ, шояд Ораши Фулодванд нашиносад, ки Хуҷаста кист, аммо Ораши Фулодванд, фикр мекунам, ки дар робита бо масалан касе аз мардуми мо интихоб мекунанд, ҳунармандонро даъват мекунанд. Ва агар чунин бошад, пас чаро таклифе сар назад? Ростӣ, намедонам, вале чӣ иҷроише, ки ман дидам дар аз ҷониби ҳунармандонамон, ба дараҷаи олӣ буд, дар дараҷаи олӣ, дар сатҳи олӣ. Ҳоло ман умедворам, ки боз консертҳо аз пеш ҳастанду, Худо агар дар насибамон бошад, иштирок хоҳем кард. Вале соли гузашта буд, бароям аз Вазорати фарҳанг занг зада буданд, ки тайёрӣ бибинам барои иштирок дар Фаронса. Ҳамун оркестри Ораш Фулодванд? Дар ҳамун, бале. Вале намедонам, аз чӣ бошад, ки шояд фикрҳояшон иваз шуду баъд дигар ҳунармандро равон кардам. Фикри кӣ иваз шуд? Фикри ин тараф ё фикри он тараф? Ман намедонам, ростӣ, аз ин система балад нестам. Ман фикр мекунам, аз ин ҷо интихоб мекунанд, равон мекунанд. Аз ин ҷо интихоб мекунанд? Ба фикрам, намедонам, ростӣ, шояд унҷоям ҳамин хел бошад. Ман мутмаинам, ки Ораш Фулодванд ҳанӯз ошноӣ надорад бо дунёи зебои Хуҷаста. Ба фикрам, не, манам шинос нестам. Дар Инстаграм низ фолловери ҳамдигар нестед? Не, ҳамин рӯз мерам, фолловер мешавам. Ва оно ҳам бояд фолловер бишавад. Худо хоҳад, насиб. Биёед, махсус барои Ораш Фулодванд як замзамае мекунем. Чӣ замзама кунам? Бигзорам он ориёиро бихонам. Бале. Аз насли офтоб, аз шаҳди моҳтоб, аз авҷи қуллаҳои сарафроз, хуршед нуро дар чорсӯи синаи ман ҷор мезанад, ҷор мезанад. Ман ориёиям. Ташаккур. Барои Ораш Фулодванд. Хуб, сипос мегӯем, беҳад ҷолиб. Вале пешниҳод шуд, ки бояд биравӣ, а? Шуда буд, бале. Муовини вазири фарҳанги ҷумҳуриямон баром занг зада буданд, вале хуб, шояд барои солҳои баъд. Чаро ба дунболаш нашудӣ? Ман аз ин чизо Дигар напурсидӣ? Кадом сол буд ин? Соли ҳамин 25 буд. Соли 25 Ситора рафта буда? Бале, ҳамон ҷо бояд мерафтам. Ман ростӣ як одат дорам, ҳеҷ гоҳ дунбол намешавам. Агар ки ман лозим бошам, ман ҳастам, ҳаминҷоам, тайёрам барои эҷод кардан, барои чиз. Вале ҳастанд нафароне, ки бисёр саҳму талош мекунанд аз паси он чиз. Ман не, ман ба кори худам овора ҳастам, бо эҷодиёти худам, барои эҷодиёти худам талош мекунам, барои сурудҳои худам, барои видеоклипҳои худам, намедонам, барои консертҳои худам. Вале агар аз ҷое барои ман таклиф нашавад, ман ҳеҷ гоҳ бар он чиз даводав он чиз намекунам. Не, масалан, агар таклиф пеш биёяд. Таклиф пеш биёяд. Вале баъдаш, масалан, баъди як рӯз, 2 рӯз, 3 рӯз ҳеҷ хатту хабаре ки нашуд, занг намезанӣ, бипурсӣ, ки чӣ шуд? Ҳеҷ вақт? Не. Ин чи аст, ғурур аст? Ман фикр накунам, ки духтари пурғурур бошам, вале ба қавли забони русӣ мегӯянд, чувство собственного достоинства. Хайр, чаро, ғурур чизи баде нест. Не, шояд ин чӣ бошад, эҳтиром барои эҷодиётам, эҳтиром барои овозам. Ва аслан ғурур чизи бад нест. Муҳим, ки ғурур ба эгоизм табдил нашавад, ба худхоҳиву худпарастӣ. Аммо ғурур чизи баде нест, ғурур набояд бишканад. Не, беғурурам намешавад, дар зиёд ҷойҳо лозим аст. Дуруст. То ин ки нашикананд, то ин ки Бале. Яъне дигар ба дунболаш намешавӣ агар? Не, намешавам. Ҳамин вақте ки агар ҷои лозим бошӣ, ба ҳамроҳат ҳамкорӣ мекунанд. Он ки не, фикр намекунам, ки лозим бошад. Киҳоро дидан мехоҳӣ дар оркестри Ораш Фулодванд? Мо ҳунармандони асил хеле зиёд дорем. Масалан? Хоб, аз оное ки иштирок карданд, онҳоро номбар намекунем, чунон ки иштирок карданд, зиёданд. Аз ононе ки иштирок накарданд? Бисёр ҳамин садои Ақназар Аловатов бароям писанд аст. Ақназар. Агар чизе бо ҳамн жанри фалаку ин чизо бошад, зиёд аст. Ҳозир ман намехоҳам ҳеҷ касро хафа кунам, касе ки ба ёдам омад. Садоҳои хуб зиёд аст. На, Фотима Машрабова садои нағз дорад. Аммо ман таваҷҷӯҳ кардам, он духтарҳои ироние, ки дар канори сарояндаҳои мо мехонанд, якам садоҳошон академикӣ аст. Академӣ аст. Унҷо ки бо оркестр месарояд, Амирҷон Рӯзиев. Амирҷон. Бале, Амирҷон, ино ҳунармандони хуб зиёд дорем. Шоҳрух. Шоҳрух, бале. Бале, ҳунармандои иронӣ, он хонумҳое ки дар канори хонумҳои тоҷик сароиданд, садои онҳоро чӣ гуна баҳо медиҳӣ? Ба дараҷаи аъло, бисёр хуб. Ба назари ман, бо ин таҷрибае ки дорӣ, таҳсил дар Итолиё, таҳсил дар Тоҷикистон, ин қадар саҳнаҳо, ин қадар солҳо, ҳақ дорӣ, ки назар бидиҳӣ. Акнун дар ҳар масоили фарҳангие, ки масъалаи овозхонӣ матраҳ мешавад, бояд назар бидиҳӣ дар мақоми як сарояндаи шоиста, хидмат карда, як сарояндаи бузург метавонӣ назар бидиҳӣ. Чиш писанд наёмад дар оркестри Ораш Фулодванд? Ҳамаш хуб буд. Ҳамаш писанд омад? Бале, ҳамаш хуб. Сар то по? Бале. Ин гуна захира мо дорем дар Тоҷикистон, ки шабеҳи ҳамон ё ба ҳамон наздик чизе омода бикунем? Мо оркестри симфонӣ дорем, бале. Агар як дирижёрҳои хубам ҳастанд, бошанд ягон. Аммо масъалаи оҳанг чӣ? Оҳангсозҳои хубам дорем. Пас чаро то ин дараҷа мо наметавонем пешкаш кунем ин моли зеҳнамонро, оҳангамонро, оркестрамонро, навозиши ҳунармандонро? Дирижёр дорем, Далер Тиллоев, агар шумо шунида бошед. Мешиносам Далерро. Дирижёри оркестри симфонии дастгоҳи президент ҳастанд. Бисёр оҳангҳои онҳо дар ҳамаи ҷо садо медиҳанд, дар тамоми стадионҳо, дар телевизионҳо. Бисёр оҳангҳои аҷоиб доранд. Барои ҳамин шояд ин чиз ҳозир барои мардум он қадар вай набошад. Вале як андеша аст, Хуҷаста. Бубин, бисёриҳо вақте ки тағаззул, ғазалиёти классикҳоро мегиранду китобҳоро варақгардонӣ мекунанд, мегӯянд, ки инҷо дигар чизе намонд, ки оҳанг бибандӣ. Ба ҳамин назаранд хелеҳо. Мегӯянд, ки чизе намонд барои оҳанг бастан, байте намонд, ки касе оҳанг набаста бошад, ҳама кӯҳна шуд, ҳама рафт. Вале мо мебинем, ки Ораш Фулодванд мӯъҷиза офарид. Чӣ хел намонд? Пас чаро мо набастем, онҳо бастанд? Мо оҳанг набастем, онҳо бастанд. Ана акун ваёро дида бояд композиторои мо ҳам кор кунанд. Мо ҳунармандони асил ҳастем, ки иҷро хоҳем кард. Ҳуҷҷатаҷон, ба назари ту мо метавонем? Чаро наметавонем? Каме саъю кӯшиш, кор кардан дар кор. Хеле бишинем, ҳамин зиёд мардуми мо каме танбал ҳастанд. Ҳамин чизе тайёр бошад амро, вале хоҳӣ, ки як чизи хубро пешкаш кунӣ, каме кор кардан дар кор. Хуҷаста, бубин, оҳангсоз дорем, концертмейстер дорем, дирижёри пурқувват дорем, навозандаҳои хуб дорем, ҳирфаӣ, овозҳо ҳастанд. Масалан, яке шумо соҳиби овози академикии қавитарин. Пас чӣ намерасад? Шояд чизе ҳаст, ки ман намедонам, шояд масоили тадорукот бошад. Амин бозор, ба фикрам, ҳамин чизро вай кардааст, ки бисёр шояд медонанд, ки чизро кунанд, даромад нест аз ин чиз. Шояд, намедонам. Ҳозир ҳамин як чизи сода мекунӣ дар бозор, дар сайтҳои иҷтимоӣ, ҳамон чиз. Ман ҳамин он дафъаам гуфта будам, ки инқадар чизҳои мураккаб мекунӣ, кӯшиш мекунӣ аз ғазалҳои шоиромон бисароӣ, он чизҳои ба мантиқ, ба мазмун, вале ҳамон чиз дидаш кам аст дар ҳамон Ютубам агар бигирем. Вале агар як чизе ки сода мекунӣ, як он чизи мазҳакавӣ, шӯх бошад, ин қадар сертамошобин мешавад. Бале, сертамошобин мешавад ва ман намедонам, ин чӣ бошад. Аз рӯ овардан ба таронаҳои фолклорӣ. Худат хушҳол ҳастӣ? Бале, ман аз хурдиам гӯш мекардам, гӯш мекардам, гӯш мекунам. Ман аз ҳамаи жанрҳо сурудро аз бар мекардам, гӯш мекардам. Вале чунон ки дар ҳамин риштаи опера маро бурданд, ман хондам, таҳкурсиам опера вокал шуд. Вале ин ҳама ин жанрҳо ба дилам наздик ҳастанд. Репам мешавад, гоҳ гӯш мекунам. 50 Центро гӯш мекунӣ? Бо он сурудои оно калон шудем. Ман худам бо ҳамон Карлеон, бо Азиз низ сароидам ку, як синтез кардем репи тоҷикӣ бо опера итолиёвӣ. Синтез шуд? Синтез шуд, бале. Хуб шуд? Дар назари ман хуб буд. Аммо тарафдорони мусиқии академикӣ чӣ мегӯянд? Ба ваҳшат наафтоданд? Ба ваҳшат афтоданд, ки чун опера аст, инҷош театр аст, саҳнаҳои калон аст. Вале мо ин чизро дар саҳнаҳои калон иҷро кардем. Вале ман дирӯз, ҳамин дирӯз буд, бо бачаҳо шиштем, дар Ютуб як кори навозандаҳои озарбойҷониро тамошо кардем, ки оҳанги, ба фикрам, Йоҳан Себастьян Бахро бо шеваи озарӣ озарӣ табараду бо шеваи озарӣ навохтанд. Ман ҳайрон мондам, Йоҳан Себастьян Бахро бо шеваи озарӣ. Зебо аст ин чизо, медонед. Ва ба ҳар ҳол фикр мекунам, ки тарафдорони ҳунари академикӣ қабул намекунанд. Мардуми, бале, оно каме дар ҳамин кори худашон ҷиддианду бисёр чизҳоро қабул намекунанд. Вале чунон ки гуфта, аз марз бурун баромадан дар кор ин чизи хуб аст. Хуҷаста, барои рафтан ва ҳунарнамоӣ кардан бо оркестри Ораш Фулодванд чӣ кор бояд ту бикунӣ? Ман намедонам, намедонам. Ман фикр мекунам, аз ҷониби давлатамон равон. Бале, вақте ки аз Тоҷикистон як нафар меравад ва дар саҳнаҳои ҷаҳонӣ аз номи як миллат меравад, бале, масъулияти хеле калон дорад. Ба ҳамин хотир ман мехоҳам, ки унҷо бошӣ. Худо хоҳад, худо хоҳад. Мутмаинем, ки солҳои оянда Хуҷастаро унҷо мебинем. Насиб. Ораш Фулодванро так мекунам. Шумо қадар аз манам зиёд мехоҳед, ки ман дар он ҷо иштирок кунам. Бешӯхӣ, беҳад аз худат зиёд мехоҳам. Ташаккур, ака Орзуҷон. Ва танҳо ман не, гуфтам ку, чанд нафаре ҳастанд, ки доим мегӯянд, ки комментҳо хондам барои худам. Инҷо ҷои Хуҷаста аст. Бале, мегуфтанд. Ҳаман гуфтам, оли худо хоҳад, тинҷӣ ва амонӣ дар дунё бошад, оли консертҳо аз пеш ҳастанд. Хуҷастаҷон, дар ин баҳор чӣ дорӣ? Биё, ягон чиз замзама кунем. Чӣ замзама кунам? Чизе ки ҷолиб бошад, баҳорона бошад, аз таронаҳои пешин ҳам бошад, мешавад, чунки онҳо хеле ба дилҳо ҷо гирифтанд. Ҳамон як таронае, ки мисли мастонаи ман, ҷонам ту биёмро мехонам баротон, баҳорӣ аст. Ҷонам ту биё, ҷонам ту биё, биё, ки пазмон шудам ман, ранҷонда туро ёр, пушаймон шудам ман, ранҷонда туро ёр, пушаймон шудам ман. Хандон лаби ёр, хандон лаби ёр, бе ту дилафгор шудам ман, бар шаҳду шакарҳоят харидор шудам ман. Аз дури ту чашми тарам хоб надорад, ёр, нури туро шӯълаи маҳтоб надорад. Ту моҳи гулистонию ҳам ганҷи табиат, ҳеҷ кабки дарӣ мисли ту одоб надорад. Ту моҳи гулистонию ҳам ганҷи табиат, ҳеҷ кабки дарӣ мисли ту одоб надорад. Эй кабки дарӣ, эй кабки дарӣ, рақибам оғӯш накунӣ боз, ин ёри қадимиро фаромӯш накунӣ боз, ин ёри қадимиро фаромӯш накунӣ боз. Аҷаб! Бале. Аҷаб! Дар масъалаи ишқ чӣ гапу хабар аст? Чун ҳамеша тинҷӣ. Тинҷӣ, амонӣ. Хомӯшӣ. Хомӯшӣ. Бигзор ин чиз бимонад. Бимонад. Хуҷастаҷон, чаро одамҳо саркашӣ мекунанд, роҷеъ ба ишқ ҳарф намезананд? Ишқ, хайр, роҷеъ ба ишқ мешавад ҳарф зада, чаро не? Ишқ як чизе аст, ки Фақат як бо як суоли дигар қаноат мекунам, дигар ба ин мавзӯъ барнамегардам. Бар зиндагӣ зебоӣ мебахшад, нерӯ мебахшад ба инсон. Фақат бо як суол иктифо мекунам, дигар ба ин мавзӯъ барнамегардем. Ҳоло ошиқӣ ё на? Бале, бале. Маълум аст аз ханда, аз дурахшиши чашмҳо. Ва он нафари хушбахт ки аст, ҳеҷ кас намедонад, бояд надонанд. Не, чаро, шояд ба мурури замон. Бо мурури замон ошкораш мекунӣ. Ҳозир ҳамин чӣ хеле ки зиндагиам пешрафта истодааст, ман аз ҳамин чиз розиам. Монеа эҷод намекунад пеши фаъолиятҳои ҳунарит? Не. Чаро ин масъала дар миён науфтод, боре баҳс накардид? Ҳоло не. Ҳаст рашки мардӣ? Хеле зиёд. Хеле зиёд? То кадом андоза зиёд? Корзо. Моҷаро? На, моҷаро нест, ҳама хуб аст, ҳамдигарфаҳмӣ аст, бале. Гуфтӣ, ки хеле зиёд рашк мекунад, яъне рашкашро чӣ гуна нишон медиҳад? Бо ҳарфи дурушт? Ман аз он хонумое нестам, ки барои ман ҳарфи дурушт бизананд, вале ё ин ки ман тоқат кунам ҳарфҳои дуруштро. Мо одамои сину соламон ба як ҷое расида, ақлу фаросат дорем, суҳбат мекунем. Ман аслан аз ин ҳарфҳои дурушту аз ҷангу аз ин чизо хушам намеояд. Яъне бо каломи орому бо ақли солим. Бо ақли солим, ин хеле хубтар зиндагӣ ба пеш меравад. Ҳеҷ баҳсе сар намезанад? Сар мезанад? Хеле шояд ягон чизое. Масалан, чаро соати 7 гуфтиву 7:30 омадӣ? Не, чаро хеле пӯшидӣ, напӯшидӣ. Ҳаст. Либоси тоҷикона бояд ба бар бошад. Чӣ мехоҳад? Ё мехоҳад, ки туро зери сатр бикашад? А, не, не. Либоси тоҷикона. Ҳозир нисбати ин либос ҳеҷ эътирозе намекунад? Остинаш беҳад кӯтоҳ нест ё ин ки ягон ваҷаб нарасид? Не, хуб аст. Хуб аст, на баҳорона? Баҳорона. Дар ҳавои гарм. Хуҷастаҷон. Бале. Модар чӣ ҳол дорад? Модар хубанд, то ҳол кор мекунанд дар ҳамон донишкадаи забонҳо. Омӯзгор? Бале, омӯзгоранд то ҳол. Ҳама хуб, худоро шукр. Ягон коре нашудааст дар ҳамин 6 соле, ки барнома накардем. Ҳамаш дар ҷойҳои худ. Мумтоз ҳамчунин дар Манчестер зиндагӣ мекунанд. Мумтоз шу кард? Чаро механдӣ? Шу накарда? Шибли зан гирифт? Ҷанчадор шудем, ҷанчадор шудем моҳи тобон. Амма? Амма шудам. Бисёр духтараки дӯстрӯяк ба дунё омад. Модарам бибӣ шуданд. Киро гирифт Шибли? Як ҳамкурсе, ки дар ҳамон донишкада мехонданд. Бо ҳам ошно шуданд? Забонҳо ҳамон ҷо мешинохтанд. Тамом кардан якчанд сол баъд, баъдан ҳамон духтарро гуфт, мегирам. Рафтем. Чӣ қадар зуд ҳамин чиз ама шуд. Муддати як моҳ ҳам тӯй шудамаш, як сол баъд ҷанчадор шудем. Ҳоло кӯдак чанд сола аст? 1 солаву 4 моҳ аст, 1 солу 3 моҳ. Вақти шириниш. Зиёд, зиёд. Бисёр духтари ширин аст. Мехоҳӣ бача бикунӣ? Чизе ки Худованд бароям дод, вале духтар ба фикрам бо нознонатар аст. Духтар мехоҳӣ? Духтар мехостам, духтар, вале аз чизе ки Парвардигор бароям ато кунад, аз ҳамон чиз розӣ ҳастам. Чӣ гуна модар мебинӣ худро? Бисёр модари хуб, бисёр модари хуб. Чӣ ҳастие дорам, барои фарзандам медиҳам. Чизе ки худам надоштам, он Кӯшиш мекунӣ, ки ӯ дошта бошад? Ҳамон чизро фарзандам бибинад. Муҳим беҳтарин дӯстам шавад, тамоми дунё ҳамроҳи худ бо сафар бибарамаш, ки тамоми дунёро бибинад. Ин акнун орзуҳоям аст ва умедворам, ки ҷомаи амал мепӯшад. Номашро чӣ мемонӣ, агар рафту ҳамон рӯз бирасад? Як ду ном баром писанд аст: Гурдофарид ва Беназир. Номҳои хеле зебо. Дӯст медорам, баром писанда. Гурдофаридаш форсист. Бале. Назир, ба фикрам, вожаи аҳли аъроб аст. Бале, вале зиёдтар ҳамон Гурдофарид ба дилам наздик аст. Гурдофарид, маънояшро худатонам медонед. Гурдофарид акнун маънои дигараш паҳлавонзода. Бале. Чун паҳлавонзода якам вожаи мардона аст, гурдофарид нозуктар аст. Аз зани бисёр қавӣ Бале. ба дунё Яъне омада. фарзанде ки аз домони гурд Бале. паҳлавон ба дунё омадааст. Гурдофарид. Ва Хуҷаста низ бо қаду боло, бо чеҳраи зебош айни ҳамон хонумҳое аст, ки гурдофарид ба дунё меоранд. Хуҷастаҷон, Ҷон. имсол чӣ нақшаҳо ҳаст? Имсол бояд консерт бигузорем, консерти зинда. Дар куҷо? Мо ҳамин дар филармонияи давлатии худамон мехоҳем гузаронем. Академикӣ ё эстрадӣ? Микс мешавад, аз дар онҷо ҳам сурудҳои эстрадӣ мешаванд, ҳам фолклорӣ мешаванд, халқӣ, якчанд опера низ месароям. Ҳамашро микс мекунем, як консертаки зинда бо мини оркестр. Консерти зинда хеле душвор аст. Медонам, вале барои ман бояд боиси нанг бошад, ки ман консерт бидуни овози зинда бигузорам. Ва хазинааш низ зиёдтар аст, чун зинда яъне дигар аст иҷрои зинда. Бале. Кӣ кӯмак мекунад дар ин роҳ? Мо ҳамкорӣ Ба ту? бо Беҳрӯз Эваров карда истодаем. Ташкилотчи он кас мешаванд. Тасмим дорем моҳи май. Моҳи май. Тасмим дорем моҳи май. Иттилоъ надоштани оҳангсозон ва ҳунармандони ироние, ки берун аз Ирон ҳатто зиндагӣ мекунанд, дар Амрикову Урупо, аз ҳаёти эҷодии ҳунармандони мо, медонӣ сабабаш дар чист? Не, намедонам. Ҳамин тафовути байни навиштори мо, хати мо. Ин алифбои ниёгон. Бале, мо ҳуруфи сирилӣ дорем, онҳо сар дар намеоранд аз ин ҳуруф, ва мо, мардуми мо, аз ҳуруфи форсӣ шояд сар дар намеоранд, хонда наметавонанд. Зиёд мардумамо наметавонанд. Барои ҳамин онҳо намедонанд, огоҳ нестанд. Вақте ки мо дар интернет мерезем. Рост, баромон бисёр вақт, манам ҳамин дар байни фолловерои Инстаграмам зиёдаш мардуми Эрону Афғонистон ҳастам ва бисёр хоҳиш мекунанд, ки бо хати форсӣ бинависем. Баъд кӯшиш мекунем, ки ман зиёд чизоро бо ҳарфи лотини, инглисӣ менависам, форсиам. Мюзик видеоҳоро, таронаҳоро чӣ гуна тег мекунӣ? Бо ҳуруфи сирилик? Сирилику инглисӣ. Форсӣ чаро тег намекунӣ? Кардан лозим, ин чизам хатои зиёд, барое ки Ютуби моро дигар кас пеш мебарад, амоно мекунанд аз он тамошо ва берӯза. То ҷое ки ман медонам, аз форсӣ баладӣ, навиштаву хонда метавонӣ. Бале. Бо форсӣ бояд тег бишаванд, ки ирониҳо бубинанд. Тамоми дунё пур аз форсзабонҳост. Ва яке аз охирин корҳо, Хуҷастаҷон, «Анор, анор» буд. «Анор, анор» буд, бале. Анор. Анора дона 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 мекунам. Бо Барои диданат баҳона мекунам. Ана. Талоши кардаат маро кифоя нест, мӯи дарозамро шона мекунам. Аҷаб! Саломат бошӣ, саломат бошӣ, мабодо аз мо ту маломат бошӣ. Бисёр ҳамин ба калимаи маломат эрод гирифт мардум, ки аз ин калима вуҷуд надорад, чӣ хел вуҷуд надорад? Камакак нодуруст истифода шудааст. Шояд, намедонам, ин нимам ягон чиз нодуруст. Маломат бошӣ, ҳамин маломат бошӣ камакак ноҷой истифода шудааст. Ҷояшро. Ба ҳар ҳол. Ин яке аз шеърҳоям буд, ки бо шумо кор накардам. Аммо кори ки аст? Аз шеъраш аз Саидо, як таронанависи ҷавон. Саидои саксофонист? На, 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 Саидои Шайдо мегӯянд, як таронанависи ҷавон, оҳангам мекунад, мисол. Аз куҷост? Аз ҳамин пойтахт. Ҷавон аст? Ҷавон аст. Чаро ман намешиносам то ҳол? Ҳол шинос мекунам тона. Ягон оҳанги дигарашро гирифтӣ? Шеър бароям навиштааст, ду шеър навишт ҳамин соли гузашта. Як оҳанги дигарашро писанд кардам, ҳоло нагирифтам, барое ки он шеъре, ки бо шумо кардем, оҳанге ки Хеле ҷолиб аст он оҳанг низ. Ба наздикӣ пахш мегардад ҳамроҳи видеоклипаш. Ҳозир ба болои ҳамон суруд кор карда истодам. Дар консерте, ки бояд барпо бишавад, ғайр аз худат боз дигар ҳунармандон ҳастанд? Ман дугона, дуэт бо ҳамроҳи якчанд ҳунармандон сароидам. Мебинем, кадомешон ки тонам. Дар чӣ формат мегузарад ин консерт? Тафовуташ аз дигар консертҳо чист? Хуб, иҷрои зинда ин як масъалаи асосӣ ҳамин аст. Иҷрои зинда ҳамин мешавад ва боз мехоҳам, ки пеш аз ҳар як таронае, ки месароям, ҳамроҳи мардум суҳбат кунам, роҷеъ ба ҳамон суруд, таърихи ҳамон суруд суҳбат кунам, чунонки он консертҳои хонум Гугушро мебинем, оно ки ҳарф мезананд, суҳбат мекунанд. Мехоҳам ин хел. Хеле ҷолиб. Аслан захираи зеҳнӣ ва ин нутқи зебоӣ, ки дорӣ, бояд истифода бишавад. Бале, ҳаст, ҳамин нутқ ҳаст, худоро шукр. Як китоб мехонам, кӯшиш мекунам ба забони, бисёр вақт дар сайтҳои иҷтимоӣ ба русиям ҳарф мезанам ва мардум мегӯянд, ки русӣ ҳарф назан, забони. Вале ман мехоҳам бигӯям, ки ман аз забони давлатии худ, аз забони модарии худам хеле хуб балад ҳастам, вале ҷое ҳаст, ки маҷбур ҳастӣ ба забони русӣ ҳарф бизанӣ. Дӯстомон зиёдашон русзабон ҳастанд. Дар худам мактаби русӣ хатм намудам. Русӣ, инглисӣ, инглисӣ, итолиёӣ, узбакӣ. Узбекиам баладӣ? Узбакиро медонам, бале. Дар Турсунзода зиндагӣ кардем. Забони узбакӣ хеле забони осон аст, бовар кунед. Масалан, чӣ метавонӣ бигӯӣ? Чизе ки хоҳед, мегӯям. Birон narsa Nima ayting. Xohlayapsiz, nima aytay Siz qanday? sizga? Men yaxshi, o'zingiz? Nima qilib yuribsiz? Xayr, ashula aytyapman. Медонистам шумоям-ку. Nechiga kirgansiz? O'zbekcha bilan ayting, hech kim tushunmaydi, jonginam. 33. 33. Agar fahmida bo'lsa, дар ин зер нависед, ки 33 яъне чи. 33. Узр, ин суолро пешкаш намекунанд ба хонумҳо. Ҳеҷ гап нест. Ман аслан аз сину солам шарм намедорам. 33 сол дорам. Як умр ман, барои ман сину сол ин рақам нест, ин ҳолати рӯҳии инсон аст. Ва боз зане, ки шарм намедорад аз сину солаш, ман фикр мекунам, ба худаш боварӣ дорад. Хеле. Ман фикр намекунам ягон чизи безеб бошад дар инҷо. Ҳар як зан аз ҳамон чизе, ки Парвардигор барояш додааст, шояд агар ягон каҷӣ, ягон камбудӣ набошад барои иваз кардан, ман фикр мекунам, хай, бояд розӣ бошанд, вале бозам интихоб интихоби ҳар як кас аст. Ҳоло бидуни филтрҳо ҳатто ҳеҷ аксу навориро рӯи кор намеоранд. Худамам мекунам аз он филтрҳо. Аммо ман мебинам, бефилтр хеле таннозу шодоб. Ҷарроҳӣ накардам, бореам косметология нарафтам. Дар зиндагии ҳаррӯза ман аслан мейкап намекунам, хел мебарам, бароям роҳат аст, барое ки аз он либосҳои аврупоӣ ба бар мекунам, аз он мейкапҳо бо он либосҳо аслан. Миҷа ҳам начаспондӣ? Не, ҳоло дорам, ҳоло каме ҳаст, вақте чунон ки каме мейкап. Инро бо мешавад, хона меравед, мегирӣ. Аҷаб зиндагие, аҷаб зиндагие! Хуҷастаҷон, шунидам, ки солҳои охир хеле муваффақ шудӣ дар масоили сарвату молиёту ин чизҳо, хона харидӣ. Хай, худоро шукр. Ва шунидам, ки як тонни чанд то харидӣ. Кайрсу. Насиб кунад. Хай, меҳнат кардам. Инро ман дар як сол, 2 сол накардам. Ман аз соли 2010 ба пойтахт омадам. Ина нигоҳ кунед, 7-8 соли аввалаш фақат меҳнат буд. Иҷора меистодем, будаги маблағро дар эҷодиётам сарф мекардам, чунон ки шумо медонем, барои дар номат. Дар номам, номамро сохтам ва ҳозир номам барои ман кор мекунад, вале новобаста ман кор мекунам, эҷод мекунам, ки аз байни мардум дур нашавам. Аммо то сохтани ин ном хеле ранҷ Душвориҳо кашид. хеле зиёд буд. Ранҷам кашидем, якчанд хонаи иҷораро иваз Иваз кардем, бале, аз ин ҷо ба ин ҷо, чунки дар пойтахт танҳои чӣ хел аст. Ҳозир ҷобаҷо шудем. Аммо ин ҳама модарам ҳам соҳибхона шуд, ин ҳама апаам ҳам, ҳамаш. Гаштанҳову вилгардиҳову аз хона ба хона иҷора рафтан, ҳамаш хатм шуд. Боркашӣ. Ҳамаш тамом шуд. Худоро шукр. Хуҷаста, ман ҳайрон мешавам, вақте ки, масалан, аз як хонаи иҷора ба хонаи дигари иҷора мерафтӣ, кӣ бор мекашид? Боркашӣ. Худам, апам мекашидем, чӣ кор кунем, студент будем, бор мекашидем. Ва инро иқрор мекунӣ? Бале, чӣ ҷои шарм аст? Ҳоло чӣ, зиндагӣ ба таби дилат аст? Худоро шукр, бале, аз ягон чиз норозигӣ надорам, ба Худо шукр. Аммо авқоти охир дар консертҳо нестӣ, консертҳои муштараке ки мешаванд. Кадом консертҳо? Масалан, консертҳое ки арафаи як рӯзи тақвимӣ, иде барпо мегардад. Чунон ки гуфтам ку, даъват ҳоло нест. Шавад, ман меравам, нашавад ва дунболаш нестам. Ҳеҷ вақт аз касе ҳам напурсӣ, ки чаро даъват нест, сабабаш дар чист? Надонам, надонам. Ман ҳамон сарам хам кори худро мекунам. Агар лозим шудам, ман тайёрам барои ҳамкорӣ. Агар ҳамон солҳое ки ранҷ кашидиву азоб кашидӣ, паси сар карди ин солҳоро, омадӣ, ба ҷое расидӣ, ҳозир мебинам, ки медурахшӣ, хеле оромиш дорӣ, хеле зебо ҳастӣ, агар пас бигардем ба ҳамон солҳо, чӣ чизҳоро кат мекунед, мепартоед аз ҳамон солҳое ки рафт? Чӣ чизҳоро аз байн бурида мепартоед? Ака Орзуҷон, медонед, агар ман ҳамон ҳолатҳо, агар ҳамон душвориҳо, ҳамон чизҳое ки ман аз сар гузарондам, ҳамонҳоро ман аз сар намегузарондам, ҳоло ман дар ин ҷо рост набудам. Ҳама ин чизҳо барои ман дарс шуд, ҳама ин чизҳоро ман дида, бо қавитар шудам. Хатогиҳоям буд, азобҳоям буд, хиёнатҳо буд, ҳамаашро паси сар кардам, устувор, шикаст нахӯрдам. Русуми бахшиданро медонӣ? Бале, медонам. Бахшидӣ? Бале. Касонеро ки хиёнат карданд? Бале. Сидқан бахшидӣ ё фақат гуфтӣ, ки аз зиндагиам? Медонед, як бахшидам аз барои Аллоҳ. Чӣ хел бахшидӣ? Яъне бахшидӣ, дубора шансашон додӣ ки? На, шанс надодам. Бахшидӣ? Ба ин хел одамо дар зиндагии ман ҷо нест. Ва ман як чизро фаҳмидам ҳамин дар 33 соли умрам, ки каме сину солат ба ҷое мерасаду ақлат боз вайтар мешавад, ҳамон дӯстое ки ҷонианд, дӯстоне ки ҳақиқӣ дӯстонитанд, онҳо он қадар сафашон кам мешудааст ки хеле кам мешудааст. Ҳамон вақт худаш чӣ мекунад, ҷобаҷо мекунад ҳамашро. Ва аз он якчанд як Ҳоло атрофи Хуҷаста киҳоянд? Сараввал волидайнам, одамони наздикам. Баъдан ки аст, якчанд дӯсто, духтарое ҳастанд, ки аслан дар ҳамин риштаи ҳунарро ин чизо нестанд, аз ин чиз берун ҳастанд, иноанд. Дар кадом риштаанд? Актрисаҳо ҳастанд. Бо ҳунармандон, бо ҳамашон робитаи хуб дорам, бо ҳамашон, вале ин қадар дӯстие ки ҳар рӯз мебинӣ, хел нест. Чӣ хел аст, ҳар кас боз аз паси зиндагиаш, аз паси хонаводаи худаш, маам ҳамчунин. Хуҷастаҷон. Ҷон. Ҷонам, хуш омадӣ. Ташаккур, ака Орзуҷон. Мехоҳам, ки суҳбати имрӯзаро бо иҷрои як таронаи бисёр дилнишинат ба поён бибарем. Боша. Ки кори муштараки ману худату Даврон аст, Даврони Раҳматзод, «Занҷири зулфони сия». Занҷири зулфони сия шикан шикан шуд, нолаи дил нолаи мурғони чаман шуд, ёр зи ман шуд, аҷаб сабз чаман шуд, зулфи парешонаву бин шикан шикан шуд, эй ёр зи ман шуд, аҷаб сабз чаман шуд, зулфи парешонаву бин шикан шикан шуд, зулфи парешонаву бин шикан шикан шуд. Сипос. Ташаккур. Мунтазир мемонем, мунтазири барномаи пур аз меҳру отифаи Хуҷаста, ки бояд баргузор бигардад. Ин барнома қарибулвуқӯст ва умедворам, ки Хуҷастаҷон бо таронаҳои тоза ба тоза хотири кулли мухлисонашро шод мекунад ва Умедворем, ки як рӯз Хуҷастаи нозанинро дар он оркестри ҷаҳонӣ мебинем, дар маркази тамаддуни ҷаҳон, шаҳри овозадори Парис дар кишвари Фаронса, дар оркестри Ораш Фулодванд. Бори дигар дуруду сипос ба ҳамаи ҳамзабонон, ки дар ҳар гӯшаи дунё моро мебинанд. Саломат бошед.